чӣ хел ватсаби занҳоро бо телефони худ проверка кунем? Инчунин ватсаби мардҳоро ҳам ҳамин тавр проверка карда мешавад. Барои ин видео ҳоло ҳама тамошо накарда чизҳои нодаркориашро удалит кунед ва баъдан видеоро то охир тамошо кунед. Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки хуб ҳастед. Дар ватсап як функсияи бениҳоят хуб баромад ки яъне бо ин ватсап мешавад ки пайваст карда ба дохили дигар телефон дохил шавем, дохилашро бинем, смсҳои вай ватсапро нигоҳ кунем. Агар ин тема барои шумо интерес набошад, видеоро то охир тамошо кунед. Пас аз як тавсияи кӯтоҳ ман ҳамашро барои шумо мефаҳмонам. ҳоло якчанд борҳо дар компания овардем ки яке аз онҳо iPhone XR оригинал дар корпуси 14 Pro. Хеле мебинед, телефон хело базеб аст, коркунияш ҳам хело хуб аст. Нархаш бошад 24990 рубл. Як наушники беспроводной подарка, чихол, стекло, инчунин доставкаи бепул. Боз ҳаст инҷо наушникҳои беспроводной бо очки ки ин ҳам бениҳоят хуб аст. Планшетҳо низ оварда ҳастем бо клавиатура, нархаш 7990 рубл. Хулоса, агар барои шумо ҳам дар кор бошад, доставка ба тамоми территорияи Россия тариқи почта бепул дар Москва курьерҳо мебаранд. Марҳамат, занг занед. Медонед барои чӣ ман инро проверкаи ватсаби занҳо гуфтам? Чун ҳар рӯз якчанд саволҳо оиди медиҳанд. Ҳам мардҳо, боз занҳо ҳам чунин савол медиҳанд. Ман чунин ном гузоштам ки ҳаминҳо бинанд ва чунин саволҳо оиди ҳамин хел масъалаҳо кам шавад. Мо ин видеоро дар дигар социални сетҳо мондем ки бисёро навистанд ки шумо бо ин коротон якчанд оилаҳоро вайрон мекунед. Мақсади мо ин нест дӯстон. Шояд пас аз тамошои видео чанд нафар аз корҳои пинҳонии худ даст кашанд. дониста бошед ки коре ки пинҳонӣ мекунед, як рӯз на як рӯз ҳатман ошкор мешавад. Инро фаромӯш накунед. дӯстон, дар охири видео боз як информатсияи хуб дорем ки ҳатман ин информатсияро тамошо кунед. хуб, пеш аз он ки ин функсияро шумо дар WhatsApp истифода баред, аввал WhatsApp-ҳои худро апдейт кунед. Дар баъзе телефонҳо зуд мебарад, дар баъзе телефонҳо бошад каме дертар мебарад. ин функсия ҳангоми видеовизов гап задан, яъне як нишона, чунин нишона дар поёни WhatsApp пайдо мешавад. яъне агар кадом телефонеро ки шумо диданӣ ҳастед, бояд ҳамон телефон ҳангоми гап задан ҳамин нишонаро пахш кунад, баъдан начад ва кнопкаи мобайни телефонро пахш мекунад, яъне дамойро. баъди ин экрани телефон, яъне дар телефони шумо пайдо мешавад ки пас аз ин вай телефон ҳар куҷое ки медарад, чӣ коре ки мекунад, шумо яъне тариқи WhatsApp бо телефони худ метавонед ки пурра вай телефонро тамошо кунед. хуб дӯстони азиз, ман фикр мекунам ки аз ин видеои мо барои худ чизҳои даркориро гирифтед. видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед. дӯстон, мо як проекти навро оғоз кардем ки яъне чӣ хел бачаҳоро аз 0 то 100 000 рубл омӯхтанро барои онҳо нишон диҳем, яъне тариқи интернет. як системаи хело хуб тайёр кардем ки рӯзҳои наздик ҳатман пешкаши шумо мегардонем. касоне ки мехоҳанд ки яъне тариқи интернет чӣ хел аз 0 то 100 000 рубл, ё ин ки онҳое ки мехоҳанд ки даромадҳои худро боз ҳам зиёд кунанд, дар поён як телеграм группа мемонанд. дар ҳамон ҷо ҳамаи маълумотҳоро мегӯем. метавонед ки дар омада интизор шавед. худованд нигаҳбонатон.